ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони рахштаҷӣ. Баҳрдорони азиз, дар имзо навор 12 тамошини арзон омода кардаги пешкаш мекунем. Баҳрдорон мошинҳои 5000 сомон сар мешаванд. Дӯстон, мошинои боркаш ҳам ҳастай. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментариё нависед чӣ хел мошинҳо дар кор ба шумо мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Баҳрдорон, агар ногуфтанам дӯстон, агар шумо мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кунед, дар номери имо ва ватсап рӯй кунед, ба мо занг занед, мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем мошинатона. дӯстон, курси имрӯза бошад дӯстон 1000 рубл баробар аст ба 148 сомону 75 дирҳам. Баҳрдорони азиз, ва бошад наворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед дӯстон. лайкатонро дарёq надорем, меҳнатон барои шумо, ва бошад наворро сар мекунем. рафте якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ баҳрдорон аст. BMW тройка серияи соли барои 1990. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад дӯстон. гази евро 4 дорад. объем мотори 6 литр, коробка передач механика. мошина состояниш хуб, мошин дар ҳолати хуби техника, задагӣ пӯшидагӣ надорад дӯстон. ба маълумоти соҳиби мошин ҳуҷҷат дорад, 4 та балои нав дорад, сиденёш лифт дорад дӯстон, абагрев сидения дорад, люк дорад. мошин ягон камбуда хадавои балонош ҳамаш навай дӯстони азиз кардагӣ. қарор дорад дар шаҳри панҷака, нархаш 27000 сомон аст дӯстони азиз. кадоми харидори аниқай гуфтага бо муомила дорад, савдо мешавад, яъне ки савдои баҳрдорона. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон, ду рақам дорад, метавонед дигар маълумоти пураша гиред. мегзарем ба эълони навбатӣ. деюм эълон баҳрдорона аст, дулани боркаша, яъне ки дулан состояни беҳтарина. баҳрдорони азиз, дулан дар ҳолати хуби техника. баҳрдорони азиз, яъне ки задагӣ пӯшидагӣ надорад. дулан 100%, яъне ки айни сезони ҳамея. баҳрдорони азиз, барои қум, санг, хок чизе ки мекашен 100% меравад, я хушрӯ кор мекунад, состояниш хубай, яъне ки худаш бо хоку санга чапан мекунад, ҳамаш кор мекунад. балонош сода. баҳрдорони азиз, бе ягон камбудия соҳиби гуфтагӣ. дулан қарор дорад дар шаҳри ҳисор, нархаш 90000 сомон. бо кадоми харидори аниқа гуфтага, ба хотире ки барои оилавӣ сум дар кор гуфтага, чизи шахсия, ба ҳам хотир мефурӯшем гуфтага, бо арзон мекунем гуфтага, муомилаи хуб дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо. баҳрдорони азиз, кадомтон харидор бошен, метавонед дигар маълумоти пураша гирен, бо арзон мекунем гуфтагӣ. мегзарем дӯстон ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ баҳрдорон Mercedes Benz C-класс соли барои 1996. судишвориш бензини холия. баҳрдорони азиз, объем моториш 8 литр, коробка передач механика, состояни мошин хубай гуфтага соҳибаш. хай бо дигар маълумотша дӯстон айхчон мегирен. мошин дар ноҳияи шаҳри Туз қарор дорад, нархаш 37000 сомон аст дӯстон. бо кадоми харидор гуфтага, бо хай муомила мумкин некардагистанд, неки мошин варианти алишӣ дорад. дигар маълумотша дӯстон гирен, хутон рақамошон дар рӯи экрани шумо марҳамат. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошин баҳрдорон Opel Hatchback соли барои 1998. судишвориш бензин газ кор мекунад, объем моториш 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. баҳрдорони азиз, яъне ки ҳолаташ сода миёна хай гуфтага соҳибаш. то моҳи сентябр ҳуҷҷат дорад, хай хадавоиш миёна, балонош миёна 100%. дигар маълумотша баҳрдорон худтон мегирен. мошин дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қарор дорад, нархаш 27000 сомон аст дӯстон. бо кадоми харидор гуфтага, бо арзон мекунем, яъне муомила дорад гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон, маълумоти пураша айхчон гирен. ногуфтанам ки баҳрдорон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред, ки хона, замин, квартира ё ягон чизи дигар, баҳрдорон дар номерои имо, ватсап, вайбер рӯй кунед, мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. лайкотонро дарёқ надорем дӯстон, як рӯз видеои нав пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ дӯстон Hyundai Starex соли барои 2000. судишвориш дизел, объем моториш 2 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага соҳибаш. хай дигар маълумотша мегирем дӯстон. Starex қарор дорад дар шаҳри панҷака, нархаш 20000 сомон аст дӯстони азиз. кадоми харидори аниқа гуфтага, пулуш наличия, бо арзон мекунанд, савдо мекунем гуфтага. савдо дар пеши капот, кадоми метавонед баҳрдор харидор бошен. марҳамат, маълумоти бештар аз соҳиби мошин гирем. бо мегзарем дӯстон ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ дӯстон, як дигар Opel Hatchback соли барои 1997. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моториш 6 литр, коробкаш механика. Hatchback як даст гаштага дӯстон, ай вагони омадага, вагони состояниш беҳтарина. кансане дорад, задагӣ пӯшидагӣ надорад, варид умуман надорад. баҳрдорони азиз, краска раднои хуча, ягон сарапина надорад гуфтага соҳибаш. салонаш тоза,
хаддавои дорад, баланош 80%. хай бо бардоро дига маълумотша мегирен. хачбек қарор дорад дар шаҳри ҳисора дӯстон, нархаш 34,000 сомона. бо кадоми харидор рафтагай, бо муомилаи бардорӣ дора рафтагай, хай кадомтон харидор бошен, рақамошон дар рӯи экрани шумо марҳама. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ дӯстон ваз 21-12 соли бароишаш 2005 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моториш 1.16 клапана дӯстон. коробка паёдашаш механика, системи мошин хуб аст, системи беҳтарин автомобил. мошин 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстон, ай учёт бировардагай, 3 моҳи дига танировка дорад, 9 моҳ ҳуҷҷат дӯстон, 4 та фарок сенина дӯстон, диска задагай, телевизор дорад, самбуфер дорад, задни камера, монитор, хаддавои кардагай, ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Колоб, нархаш 15,000 сомона бардорон. кадоми бо харидори аниқа гуфтага бин мошин ай пеш бинем, бо савдо мекунем гуфтага марҳамат, рақамошон дар экрани шумо. мегзарем дӯстон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ мо дӯстон Daewoo Tico соли бароишаш 1996 судишвориш бензини холияй, объем моториш 1 литр, коробка паёдашаш механикай, мошин камтар кор дора рафтагай соҳибаш нагуфтааст ки ҷӯш вайрона, хай дига маълумотша мегирем бардорон. мошин дар ноҳияи вахш қарор дорад, нархаш 6,000 сомона дӯстон, бо арзон мекунем гуфтага, яъне ки муомила дорад. кадомитон хай Tico хар бошад метавонед занг занед, дига маълумотша гирен, ай соҳиби мошин бардорон. бисёр бародарони азиз, ай шумо хоҳиш мекунем ки бе обуна шудан видеомро тамошо мекунед, ай шумо хоҳиш мекунем ки кадомитон видеомро тамошо мекунед обуна шавем. бародарони азиз, лайкотон дареғ надорем, меҳнатоем барои шумо. мегзарем бародарон ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ бародарон ваз 2101, яъне ки жигулиёи советский, системи хубай соли бароишаш 1978 судишвориш бензин газ дошта, кор мекунад дӯстон, объем моториш 1.6 литр, коробкаш механика, соҳиби мошин гуфтагай, мошин масъалан намехӯрад, яъне ки равған расход надорад, ҳама ҷо 100% кор мекунад, хаддавои дорад. хай кадомитон агар амахед 01 хайдани бошед, бо дига маълумотша мегирен. мошин дар хуҷанда дӯстон дар спитамен қарор дорад, нархаш 6,000 сомона, бо кадоми харидори аниқа гуфтагай, бо ягон чиз дига муомила мекунем гуфтагай, рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон, метавонед дига маълумоти пураш аями ака гирен. мегзарем дӯстон ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ бародарони азиз ваз 21099 соли бароишаш 1993 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моториш 1.5 литр, коробка паёдашаш механикай, мошина системаш хубай гуфтагай соҳибаш, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балои нав дорад, шумоизолятсия кардагиай. мошина дига маълумотша бародарон айхидаш мегирен. мошин дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад, нархаш 12,000 сомона дӯстон, раднои краскаша задагӣ надорад. бо кадоми харидор рафтага бо муомила мекунем гуфтага, рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон, дига маълумоти пураш метавонед аями ака гирен марҳама. мегзарем дӯстон ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ дӯстон ваз 2107 соли бароишаш 2006 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад дӯстон, яъне газ бензинаш кор мекунад, объем моториш 1.7 литр, коробкаш механика дӯстон, системиш беҳтарин барои мошин, ягон камера задагӣ бусдагӣ надорад, раднои краска, ҳама ҷо 100%, хаддавой, балонош нав дӯстон ва 1 сола дига ҳуҷҷат кардагӣ, тайёраи нав кардагиян. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад дӯстони азиз, 07, нархаш 26,000 сомона, бо кадоми харидор рафтагай, бо арзон мекунем гуфтагай, рақамошон дар рӯи экрани шумо, дига маълумотша гирем. мегзарем дӯстон ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ дӯстон ваз 2114 молодёжни кардагиай, соли бароишаш 2005 дӯстон, судишвориш бензини холияи мошин умуман газ задагӣ нест, газ задагӣ нест, 100% фақат бензин катика шудагиай. мошин полни худ губкават кардагай бародарони азиз, аккумулятори нав задагай, тонировка 11 моҳи дигай, мошин самбуфер задагай, фарои кисени задагай, мошин диска, балонош нав, ҳамаш 100% гуфтагай соҳибаш бе ягон камбудияй, умуман задагӣ ягон сарафина надорад мошин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 26,000 сомона дӯстон, нархи ахирша гуфтагай, беҳуда занг назанед, аввал шуруъ маълумотша гӯш кунем гуфтагай, баъд занг занен, яъне ки 26,000 нархи ахирша гуфтагай дӯстон, хай кадомитон хайдани бошед, рақамошон дар рӯи экрани шумо. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда, худо нигаҳбонтон.